салом, хабарҳои ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. имрӯз душанбе 27 июли 2020 сол аст. хабарҳои ин соатаро аз тоҷикистон шурӯъ мекунем. даҳҳо шаҳрванди тоҷикистон бо парвозҳои чартерии махсус аз дар ватан баргардонида шуданд, гуфт директори генералии ҷамъияти савумии кушодаи тоҷикӣ Дилшод Исматуллозода рӯзи 27 июл дар нишасти матбуотӣ. ҳавопаймоҳои ширкат 245 ҳамватанонро ройгон аз Русия ба Тоҷикистон интиқол доданд. бо супориши президент 25 март 28 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар фурудгоҳи Внукова дармонда буданд ва 19 май 217 ҳамватанони дигар ки дар маркази сахр ва нигоҳдорӣ мешуданд аз ҳисоби давлат дар парвозҳои чартерӣ ба ватан баргардонида шуданд, гуфт роҳбари ширкати Тоҷик Эйр. дар доираи дастури супоришҳои раҳбарияти олии мамлакат, ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷик Эйр ва Сомони Эйр дар давраи хуруҷи коронавирус ва баста будани парвозҳои мустақими байналмилалӣ, парвозҳои чартериро ба шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Қазон, Новосибирск ва Екатеринбурги Федератсияи Русия иҷро карданд ки садҳо ҳамватанони хоҳишмандро аз Русия ба Тоҷикистон баргардонидаанд. طبق اطلاع اجنسی هوانوردی تاجیکستان از نیمه ماه مارت تا 1 ایول سال روان تاجیکستان پروازهای مخصوص چارتری را از جمهوری‌های آذربایجان، افغانستان، آلمان، هندوستان، ایران، ایتالیا، قزاقستان، کویت، امارات متحده عرب، پاکستان، پولشا، روسیه، ترکیه، ازبکستان و اوکراین تشکیل کرده است. тавре раҳбари агентии авиатсияи граждании ҷумҳурӣ Икром Сӯпонзода дар нишасти матбуотӣ гуфт, пас аз баста шудани парвозҳои мустақими байналмилалӣ бино ба хуруҷи пандемияи коронавирус дар ҷаҳон, ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 4000 шаҳрвандони хоҳишмандашро аз кишварҳои хориҷ ба ватан баргардонидааст. инчунин дар ин давра ба Тоҷикистон 173 тонна ёрии тиббӣ аз ҷумла маводи доруворӣ ва таҷҳизотҳои дигари тиббӣ аз дигар кишварҳо ворид гардиданд. ёдовар мешавем ки бар асари пандемия Тоҷикистон барои пешгирии минбаъдаи паҳншавии сирояти коронавирус аз 20 марти соли равон фазои ҳавоиашро баста буд. дар ин давра танҳо ба парвозҳои чартерӣ иҷоза дода шуда буданд. шумораи умумии парвозҳо байни Тоҷикистон ва Русия 75.177% тамоми ҳамлу нақли ҳавоиро ташкил медиҳад ки маҳз дар ин самт коҳиши назарраси парвозҳо дар давраи хуруҷи коронавирус ба мушоҳида расидааст. ҳоло ҷумҳурӣ тадриҷан парвозҳои байналмилалиро бо кишварҳои вазъи беҳтари эпидемиологӣ барқарор мекунад. аз байнбардории аввалин маҳдудият дар парвозҳои мустақими байналмилалии Тоҷикистон бо Амороти Муттаҳидаи Араб 21 июл сурат гирифт. хабарҳои ин соатаро шумо мустақиман мешунавед. мақомоти Эрон аз ифтитоҳи як гузаргоҳи нав барои интиқоли молу маҳсулот аз бандарҳои ҷанубии Эрон ба кишварҳои Осиёи марказӣ хабар доданд. директори генералии бюрои транзитии Эрон Мустафо Оятӣ рӯзи якшанбе ба хабаргузории Меҳр гуфтааст ки гузаргоҳи нав бо суръат молу маҳсулотро аз бандарҳои ҷанубии Эрон ба кишварҳои Осиёи марказӣ мерасонад. ин долон аз ҷониби бюрои транзитӣ дар ҳамкории иттиҳоди байналмилалии нақлиёти автомобилӣ ва созмони ҳамкории иқтисодӣ тибқи конвенсия оид ба ҳамлу нақли байналмилалии бор мавриди истифода қарор дода шуд, гуфта мешавад дар хабари мазкур. қайд гардидааст ки аллакай 5 нақлиёти боркаш тавассути гузаргоҳ ё худ долони нав аз Эрон ба Афғонистон гузаштаанд ки ин ҳам вақт ва ҳам хароҷоти роҳро кӯтоҳ мекунад ки дар ин маврид албатта каме дар поин рафтани нархи молу маҳсулоти воридшаванда низ таъсири худро мерасонад. سیمی ایول در تمام قرغیزستان روز ماتم ملی اعلان کرده می شود. در این باره پرزیدنت قرغیزستان سورونبوی ژینبکوف روز 25 ایول در مصاحبه با کورپوراتسیای تلویزیون و رادیوی جمعیتی برینچی رادیو اظهار داشت. سورونبوی ژینبکوف در این سخنرانی به هموطنان قربانیان کرونا ویروس همدردی و اظهار تسلیت گفته است.
президенти қирғизистон қайд кардааст ки ҳукумат бояд дар замонҳои вазнин корро дучанд кунад. ман ҳар рӯз дар бораи танқид ва норозигӣ дар ҷомеа суҳбат мекунам. аз сарвазир сар карда тамоми роҳбарони сохторҳои дахлдори давлатӣ дар ин хусус маълумоти муфассал доранд, зеро ҳоло ҳама камбудиҳои мавҷуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ ошкоро навишта ва муҳокима карда мешаванд. масъалаи омодагӣ ба зимистон ва соли нави таҳсил бошад дар баррасӣ қарор дорад ва дар ин самт низ корҳои зарурӣ идома доранд. илова доштааст президенти ҷумҳурии қирғизистон Сооронбой Жээнбеков. шумо таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. консулгарии генералии чин дар Хьюстони Амрико дар ҳоли баста шуд ки шиддат дар муносибати дуҷониба афзоиш мерёбад. қаблан вазорати корҳои хориҷии чин дар посух ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфта буд ки консулгарии худро дар шаҳри ҷанубу ғарбии Ченду қатъ кунад. вазорати равобити хориҷии чин гуфт ки ин иқдом посухи қонунӣ ва зарурӣ ба чораҳои беасоси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст. Пекин дар як изҳорот гуфт ки вазъи қонунии муносибатҳои чин ва Иёлоти Муттаҳида он чизе нест ки чин мехоҳад бубинад. пекин Вашингтонро ба шиддати танишҳои лафзӣ муттаҳам кард. ихтилофот дар равобити Вашингтон ва Пекин аз 21 июл аланга гирифт. ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баста шудани консулгарии генералии чинро дар шаҳри Хьюстони аёлати Техас талаб кард ки дар ҷавоб чунин иқдом низ аз ҷониби чин бардошта шуд. мақомоти Амрико изҳор доштанд ки намояндагии дипломатии чин ба ҷосусӣ ва дуздии мулкияти зеҳнӣ машғул аст. Амрико аммо ҷониби чин ин ҳама даъвоҳои Амрикоро ба пуррагӣ рад мекунад. додгоҳ собиқ муовини котиби давлатии шӯрои амнияти Беларус Андрей Витюринро дар доираи парвандаи ҷиноии миқёси калон оид ба додани пора барои таҳвили таҷҳизоти телекоммуникатсионӣ ба 12 соли маҳрумият аз озодӣ маҳкум кард. хабар медиҳад РИА Новости. дар моҳи март суди Беларус ба баррасии парвандаи ришват дар таҳвили таҷҳизоти телекоммуникатсионӣ шурӯъ кард ки дар миёни айбдоршавандаҳо 2 шаҳрванди Русия низ мебошад. боқи 14 нафари дигар гумонбаршавандагон шаҳрвандони ҷумҳурии Беларус мебошанд ки онҳо асосан бонкдорон ва тоҷиронанд. Андрей Витюрин бошад ба гирифтани ришват дар ҳаҷми $190,000 айбдор карда шуд. қаблан Кумитаи давлатии амнияти Беларус хабар дода буд ки дар доираи парвандаи таҳвили таҷҳизоти телекоммуникатсионӣ, сахтфазорҳои компютерӣ ва нармфазорҳо ба Беларус беш аз $1.65 миллион, €62,000 ва беш аз 1 кило тилло аз ришвахӯрон мусодира карда шуд. طبق اطلاع прокуратураи генералӣ, якчанд айбдоршавандаҳо ба тафтишоти пешакӣ дар ошкор кардани дигар шарикон додани амвол ва баргардонидани зарари расонидашуда дар ин ҷиноят кӯмак кардаанд. дар натиҷаи тирандозӣ дар як маркази дилхушии шабонаи шаҳри Уфаи Федератсияи Русия як нафар захмӣ шудааст. низоъ, ки бо тирпаронии дуҷониби гурӯҳи ҷавонон шиддат гирифт, дар назди маркази дилхушии Зебар воқеъ дар кӯчаи Чернишевский рух додааст. вазорати корҳои дохилӣ хабар дод, ки дар заминаи муносибатҳои шахсии душманона байни ҷавонон як муноқиша сар зад, ки дар натиҷа бо тирпаронӣ ва ҷароҳат бардоштани як нафар ба анҷом расид. дар ҳоли ҳозир шахсияти ҳамлагарон муайян карда шуданд, ки полис ба ҷустуҷӯи онҳо пардохтааст. аз вазъи саломатии нафари ҷабрдида чизе гуфта намешавад. ҳамчунин маълум нест, ки шахси ҷабрдида аъзоёни ин ду гурӯҳи ҷавонон буд ва ё муштарии маркази дилхушӣ. дар пайи ин ҳодиса мақомот тафтишро шурӯъ кардаанд. таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман шунидед. саломат бошед. дар соатҳои баъдӣ бо хабарҳои тоза.